Расули Акрам мегӯяд: иттақу зино фаинна фиҳи ситта хисол. Ай уммати мусалмон, аз зино парҳез кунед, зеро ки дар зино шаш хислат аст. Саласун фи дунё ва саласун фи лохира. Ин шаш хислати бад, ин ваъидҳои сахта сеташа дар дунё мебинед ва сетаи дигарашро дар охират мечашед. Ва амма аллати фи дунё, он се чизе ки аз ҳисоби зино бар ма ва шумо мерасад, Расулуллоҳ чӣ гуфтанд? Аввал фазиҳабу баҳау лваҷҳ. Якум пайғамбари Худо гуфтанд: он чеҳраи нуроние ки дар рӯи уммати ман аст, вақте ки уммати ман ба зино агар дода шуд, ин чеҳраи нуронӣ аз рӯи ӯ кашида мешавад. Дар чеҳраи инсони зинокор дигар нури ислом боқӣ намемонад. Ҳеҷгоҳ дар чеҳраи инсони зинокор аз нури исломӣ чизе боқӣ намемонад. Дуюм, Расулуллоҳ чӣ гуфтанд? Дуюм муомилаи баде ки Худованд дар дунё бар ӯ мекунад, ва қасру лумр, Худованд умри ӯро кӯтоҳ месозад. Ҳар касе ки дар дунё зино мекунад, Худо умрша кӯтоҳ бисозад, ва пайғамбари Худо ҳам гуфтанд, умрш кӯтоҳ аст. Ва севум ва давам алфақр. Расулуллоҳ гуфтанд, сеюм чизе ки бар зинокор мерасад, ин асло дастархони ӯ нона намебинад. Агарчанде давлат дорад, давлати ӯ тез аст ки хароб мешавад. Агарчи бо тамоми шароитҳо омода карда шудаам ки бошад, Худованд албатта қодир аст ки ҳама неъмата аз ин зинокорш бардорад. Зеро ин зинокор беинсоф аст, зеро ин зинокор таҷовуз дар амри Худо кардагӣ аст, бо Худо ҷанҷол карда истод, бо Худо мубориза бурда истодааст. Албатта Худои неъмат аз ӯ мебардорад. Ва амма аллати фи лохира, се амале ки Худованд дар охират бо зинокорон мекунад, ин чи аст? Аввал фасахати ллоҳи таол, якум ғазаби Худо бар болои ин банда дар рӯзи қиёмат аст, ва сӯу лҳисаб, сахттарини ҳисоби Худо болои зинокор мегирад, ва азабу ннор. Ва баъди инҳо муомила карданаш Худованд чӣ корш мекунад? Худованд албатта вориди дӯзахш месозад. Албатта ин мукофоти шахсе ҳаст ки дар дунё зино мекунад. Шамсуддини Заҳабӣ мегӯяд дар китобаш Мактубан фи Забур, дар китоби Забур мегӯяд, китобат карда шуда буд: инна зунот муаллақуна бифуруҷиҳим фи ннор. Ҳазрат мегӯяд, ҳамин зинокорое ки дар дунё зино мекунанд, инҳоро Худованд дар дӯзахаш аз ҳамин фарҷҳое ки инҳо зино карданд, аз ҳамин мавзеъшон инҳоро кашол месозад. Хоб, баъдан чӣ кор мекунад? Язрибуна бисиёти мин ҳадид. Инҳоро мегӯяд аз ҳамин фарҷҳошон кашол месозад ва бо тиёқҳои оҳанин ҳамон малоикаҳои дӯзах инҳоро мезананд. Фаиза истағаса, вақте ки мин аззарб, вақте ки мегӯяд мезананд, мезананд, ин зинокор талаби ёрдам мекунад: э малоика, мара озори бисёр наде, вуҷуди ман дар ман шуд. Ин малоикаи дӯзах бар ин зинокор чӣ мегуфтааст? Мегуфтааст: надатҳу забания. Ҳамин малоикаи дӯзах мегуфтааст: айна кана ҳаза савт ва анта тазҳаку ва тафраҳу ва тамраҳу ва ла тастаҳи минҳу. Ин малоикаи дӯзах мегуфтааст: ин талаби ёрдаме ки алҳол ту аз ман мекунӣ, оё намешуд ки ҳамин талаби ёрдама дар дунё мекардӣ? Дар ҳолате ки ту зино мекардӣ механдидӣ, зино мекардӣ роҳат мекардӣ, зино мекардӣ маишат мекардӣ, вала тастаҳи минҳу, аз Худое ки тура халқ кард ту аз ӯ шарм накардӣ, имрӯз ту бо аз ман ёрдам талаб мекунӣ. Инҷа ҷои ёрдам нест дигар. حضرت موسی گفتند الهی الهی ما لمن زنا، پروردگارا کسی که در دنیا زیناکار است او را چی جزا میتی؟ قال الله تعالی البسه درعا من النار لو وزع على جبل شاهق لاصبح رمادا. پیغمبر خدا چی گفتند؟ حضرت موسی گفتند خداوند جواب گفت که من بر زیناکار چگونه معامله میکنم؟ یک درعش میپوشانم. درع گفته لباس همون دوزخی ها را میگن، از آهن است، چنان تفسان است گفت میپوشانمش، اگر همون لباس دوزخی را در بالای کوه از کوههای بلند دنیا اگر بگذارین لاصبح رمادا، قسم به عظمتی خدا که کوه را خاکستر میگرداند. همون لباس زیناکار است. لکن از همه ده زینای وزنین ترین پیغمبر خدا به کی گفتند؟ اعظم زنا بالام والاخت و بالمحارم. در باب زنا صحبت ها زیاد است، انشاءالله ما در باب هر یک جمعه مان شاید که حدیث های از این تکرار میکنیم. رسول الله گفتند بزرگترین زنا زینای با مادر است و زینای با خواهر و اپه است و زینا با زنی هست که برای تو نکاح و حرام است. این از همه ده وزنین ترین زینا در نزد خدا به حساب می رود. حتی حاکم میگوید و صحح فی حاکم و صحح الحاکم، در صحیح خود حاکم چی میگد؟ من وقع علی ذات محرم فاقتلوه. حضرت گفتن اگر کدام انسانی که اگر با خواهر و اپه و آچای خود وقت زنا کرد به جز کشتن دیگر او را باید یگان راه نداشته باشد، فقط او انسان قتل کردن در کار. امروز در همین زمان ما و شما شنیدیم، با مادرم شنیدیم، با خواهرم شنیدیم، با اپه شنیدیم. برای چی؟ برای که ما و شما پیروی سنت پیغمبر خدا نشدیم، برای که ما و شما آن چیزی که پیغمبر خدا به ما و شما سفارش میدهد، من کان یؤمن بالله والیوم الاخر، کسی ایمانی به خدا دارد، ایمانی به روز قیامت دارد، فلا یخلون بامرأة لیس معها محرم الا ثالثهما الشیطان. بین پیغمبر خدا میگه هیچگاه با زنی که همراه خود یگان محرمش نباشد شما تنها نشینید، زیرا اینکه سیوم شما شیطان می شود. شما حتی به خواهر خود، به ینگه خود، به خاله و عمه خود که اینا برای شما گرفتنشون حرام است، تنها نشستن شما را پیغمبر خدا اجازت نمیده، زیرا میگه سیوم شما شیطان است، شما را وسواس میکنه. برای چی ما و شما را اسلام امروز رخصت نمیتد فرزندهایی که الکی به سین 7 میرسند جاگه های اونا را از خانه جدا کنید، جاگه پدر و مادر جدا باشد، جاگه فرزندها جدا باشد، همه برای همین است. امروز چی یک بیناموسی در ما و شما پیدا شده است. در خانه ما و شما وقتی یک رفیق ما و شما، یک همسایه ما و شما میآید، خدمت دسترخوان ما و شما را زن ما و شما میکند. این در کجاست آخه؟ همین ناموس است. دختری تو، خواهری تو، زنی تو نخواد در رفیق تو بیاید دسترخوان پرتاید. آخه اگر سخت هم نرسد دستت نمیشکند، مهمان توست. حضرت عمر در خانه نمی نشست، مهمان که می آمد نزد دروازه راست می ایستاد، میگو شرم میدارم که نزد مهمان نشینم در حالتی که ملائکه ها راست ایستادگی هستند. ما و شما می نشیم بس فرمان میتیم. کاش که او زنی تو با یک لباسی خوب داشته باشد، کشال می شود، تمام وجودش میتابد. این مسئله را شما دقت بتین، نگذارین.